салом, як хабар. Вазорати корҳои дохилияи Тоҷикистон акнун нафаронеро ки ба назди фолбину ҷодугарон мераванд ба мақомот даъват карда пас аз тартиб додани мавод бо аксҳояшон дар махзани вазорат мегузорад. Дар аввал танҳо фолбин ва ҷодугарон дастгир ва муҷозот мешуданд. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд мақсад аз ин кор пешгирӣ аз бовари шаҳрвандон ба фолбинӣ ва ҷодугарӣ мебошад, зеро ба таъкиди мақомот баъзе аз шаҳрвандон ба назди фолбинон ва ҷодугарон рафта пул харҷ мекунанд ва ба ин кор дар густариши фаъолияти онҳо саҳм мегузоранд. ба иттилои ниҳод танҳо дар зарфи як моҳи охир беш аз 150 нафар шаҳрвандоне ки ба назди фолбинон ва ҷодугарон рафта аз хизмати онҳо истифода намуданд муайян гардида ба қайди вазорати корҳои дохилӣ гузошта шуданд. кӯдак таб дорад ва тамоми шаб нахобид аз пас ва кӯмаки шумо шарбати Pardi FMBB мешитобад. Pardi FMBB аз ширкати Вегафар. хабару маълумоти бештар дар телеграм канали